Салом алейкум ҳамватанони азиз, салом ба кулли подписчикони канали Автомобил ТЖК. Хуш омадед ба канали мо. Баробар дар омада як дона лайки бепул афза ва подписатсиро фаромӯш накунед, зангулачаи канал афза давон ки ҳар рӯз аз наворҳои мо бохабар бошед ва меҳнати моро қадрдонӣ карда як дона лайки бепул ва подписатсиро фаромӯш накунед, зангулачаи канал афза давон ки ва наворҳои мо пешкаш шумо гардад. Подписчикои азиз ва аз шумо хоҳиши тиллои ин наворро то охира тамошо кунед ва нашо реклама гап мезанам. Кадоме мо чиз таҷҳизоти фурӯшӣ дорам, мошин дорам, бо ки фурӯшӣ дорам, бидорем номеро ватсапам. Дӯстони азиз, ВАЗ 21 Priora F10 соли 2000 мотор 1.7 бензини холӣ дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Душанбе мебошад. ҷои сунгириш 29000 сомонӣ. Номери телефон дар рӯи экран ҳаст. Бидорем занг бизанед, бо қатор муомила мекунад соҳибаш. Краска талаб нест. 4 баллони нав, 4 диска баллонш хати, баковой гарант, кузов тоза, задагӣ дублака нест. дӯстони азиз, чиста барои подписчикорам мошини беҳтарин ёфтем ва арзон. BMW 5 Series ёфтем соли 1998, мотор 1.8 бензини холӣ, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Душанбе мебошад. ҷои сунгириш 36000 сомонӣ. Номери телефон дар рӯи экран ҳаст. Бидорем занг бизанед, бо қатор муомила мекунам. Краска талаб нест. 4 диска баллон, салон ганда тоза, салон кожаи. Бидорем занг бизанед, бо қатор муомила мекунад соҳибаш. дӯстони азиз, Mercedes Benz E-Class ёфтем соли 1993, мотор 1.8 газ бензин, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Нав мебошад. ҷои сунгириш 36000 сомонӣ. Номери телефон дар рӯи экран ҳаст. Бидорем занг бизанед, бо қатор муомила дорад. Задагӣ пусидагӣ, краска талаб нест. 4 диска баллон, салоншам бад нест. Бидорем занг бизанед, бо қатор муомила мекунад соҳиб. дӯстони азиз, BMW 5 Series ёфтем соли 1998, мотор 2.3 газ бензин, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе мебошад. ҷои сунгириш 39000 сомонӣ аст. 39000 сомон соҳибаш қайд кардагӣ поён намешавад. Номери телефон дар рӯи экран ҳаст. Бидорем занг бизанед, бо қатор муомила мекунад соҳибаш. соҳибаш қайд кардагӣ ягон дард надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, ягон задагӣ пломбош нав. хай бидорем занг бизанед, бо соҳибашам пурсон шавем. дӯстони азиз, Mercedes Benz S-Class ёфтем соли 1995, мотор 2.2 бензини холӣ, коробка передачаш автомат, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе мебошад. ҷои сунгириш 57000 сомонӣ. Номери телефон дар рӯи экран ҳаст. бидорем занг бизанед, қатор муомила мекунад соҳибаш. краска талаб нест. 4 диска баллон хати, салоншам бад нест. автомат буда салонаш. Бидорем занг бизанед, бо ба нархи арзон бо